ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини Рахш ТЖ. Дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12 та квартира ва хонаҳои фурӯшӣ дорем. Видеонавори моро то охираш тамошо кунед, ба видеонавори мо лайк гузорем дӯстон ва дар комментария нависед ки ба шумо чӣ хеле хонаҳо дар кор. Мо дар видеои оянда пешкаштон мекунем бародарон. Агар шумо хонаи фурӯшӣ доред ки квартира, замин ёки мошини фурӯшӣ, дар номерои имо, WhatsApp ва Viber мо рӯё кунем бародарон, мо пешкаши харидорон мекунем. Курси имрӯза бошад 1000 рублси баробар аст ба 150 сомонӣ дӯстон. Ай шумо хоҳиш мекунем ки видеонавори моро поделиса кунем ба имо ва ба дигар сайтҳоятон. Мо бошад наворро сар мекунем, рафтем. То охираш тамошо кунед, ай нархҳои хона ва квартира бохабар шавед. Рафтем. Якум хонаи фурӯшӣ. Якум хонаи фурӯшӣ мо дӯстон аст дар ноҳияи Қубодиён қарор дорад, дар Совхози Тоҷикистон, Курҷалол. Дар 12 сотиқ замин 14 хона кардагӣ тайёра, об, свет гузаронагиан, калидор, ошхона, ҳаммом, аловхона, анҷомхона ва ҳоҷатхона кардагиай. Шикартур кардагиай беруни хона, дуруни хонаам ремонт дорад, миёна барои зиндагӣ кардан мешавад. Дӯстон азиз, гирди хона маҳкамай. нархи хона 125 000 сомона бо курси имза гирем, агар 827 000 рубл мешавад. кадоми харидор афтага бо арзон мекунем, муомила дорад. берун шояд ранг мекунӣ, тамом дӯстон кам будиай. рақамошон дар рӯи экрани шумо ва имом дорад, метавонед дигар маълумоти пурраша гирем бародарон. агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед, метавонед дар номерои WhatsApp имо рӯй кунед, мо пешкаши харидорон мекунем. мегзарем дӯстон ба деюм квартираи фурӯшӣ. деюм квартираи фурӯшӣ дӯстон аст дар шаҳри Душанбе қарор дорад, дар Зарафшон аст. якхонага квартира дар 16 метраш қарор дорад, 53 квадратни метр, неки метавонед ки квартира да комнатагам кунен. хона без ремонт, коробкаи бардони азиз ва канализатсия ва дигар лифтшам уже тайёраи проекташ. хонаро моҳи сентябр месупорам, уфтага уже мумкин е ки ремонтша сар кунен, уфтага соҳибуш. нархи квартира дӯстон 140 000 сомона бо курси имза гирем, 927 000 рубл мешавад. кадоми харидор уфтага бо савдо мекунем, причинаи фурӯхтан уфтага срочно сум дар корай. рақамошон дар рӯи экрани шумо. квартира дар кор бошад, шаҳри Душанбе, метавонед га маълумотша гиред. марҳамат. мегзарем дӯстон ба сеюм хонаи фурӯшӣ. сеюм хонаи фурӯшӣ мо дӯстон аст дар шаҳри Ваҳдат қарор дорад, дар маҳаллаи Истиқлол. дар 6 сотиқ замин ду дар хона кардагии тайёра, об, свет гузаронагиан, ошхона, ҳоҷатхона ва ремонтам дорад бародарони азиз. як кухни, баня, ҳоҷатхона дорад, обошпастияния, гирди хона маҳкамай, даврӯза задагиай. нархаш дӯстон 140 000 сомона бо курси имза гирем, 927 000 рубл мешавад. кадоми харидор афтага бо арзон мекунем, ай шаҳри Ваҳдат бародарон. рақамошон дар рӯи экрани шумо, метавонед дигар маълумоти пурраша ай соҳиби ҳамин хона гирен. марҳамат. мегзарем ба чорум квартираи фурӯшӣ. чорум квартираи фурӯшӣ мо дӯстон инам дар шаҳри Душанбе қарор дорад, дар 32 микрорайон, 32 да дӯстон. якхонага квартира дар 4 этаж қарор дорад, 28 квадратни метр, об, свет пастияни ҳаст, отопление дорад, ремонти нав кардага, ошхона, ҳоҷатхона ва дигар чӯшам аст бародарон. нархаш 185 000 сомона бо курси имза гирем, агар 1 225 000 рубл мешавад. кадоми харидор афтага бо гап мезанем, ай криша ов намечака гуфтага ягон чина дорад, ҳамаш 100%. рақамошон дар рӯи экрани шумо бародарон. агар харидор бошен, метавонед дигар маълумоти пурраша гирен ва лайк мондана фаромӯш накунед дӯстони азиз. меҳнатҳои мо барои шумо мо бошад наворро давом медиҳем. мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ. панҷум хонаи фурӯшӣ мо дӯстон аст дар ноҳияи Данғара қарор дорад, дар 10 сотиқ замин, 3 дар хона кардагӣ тайёрай, об, светаш ҳастай, обш дар дуруни хона овардагиан, обш пастияния, свет ҳаст. хона ремонт кардагай, навес, калидор, ошхона, анҷомхона, аловхонаи берунӣ ва склад ҳамаша дора уфтагиай. хона бе ягон камбуда, ремонташ соза дӯстони азиз, чӣ хеле худо мебинен. нархаш 135 000 сомона бо курси имза гирем, агар 894 000 рубл мешавад. кадоми харидор дӯстон метавонед дигар маълумотша гирен, чӣ хел дисен. рақамошон дар рӯи экрани шумо. марҳамат. мегзарем ба шашум квартираи фурӯшӣ. шашум квартираи фурӯшӣ мо дӯстон аст дар шаҳри Хуҷанд қарор дорад, дар 34 микрорайон. дахонага квартира дар 10 этаж қарор дорад, 47 квадратни метр, об, свет дорад, ремонти замонавӣ кардага, ошхона, ҳоҷатхона, балкон ҳамаша дорад. соҳиби хона уфтага ки квартира бе пасринг мефурӯшем, уфтага пасринг нест, худум гап мезанам, уфтага худум мефурӯшам. рақамошон дар рӯи экрани шумо дӯстони азиз. нархаш 200 000 сомона бо курси имза гирем, агар 1 324 000 рубл мешавад.
хона варианти алиши ҳам дорад. кадом метавонед ягон чизи алиши дошта бошед, вариантона пешниҳод кунед. рақамошон дар рӯи экрани шумо дӯстон. маълумоти пурраро яхчон гирен. квартира дар шаҳри хуҷанд. марҳамат. мегзарем ба ҳафтум квартираи фурӯшӣ. ҳафтум квартираи фурӯши шумо дӯстони азиз қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ. духонага квартирае дар 6 метраш қарор дорад. 41 квадрати метре дӯстон ва обсветаш ҳастай. квартира без ремонтаи коробкае ва дигар маълумотша хай ихтон мегирен. ҳамаи проектош тайёр офтага мечаспонӣ дар треза, як шкатуро мекунӣ, рангу бор мекунӣ, зиндагӣ мекунӣ. нархаш дӯстон 155 000 сомона бо курси имза гирем, агар 1 миллион 26 000 рубл мешавад. кадоми харидари аниқа гуфтага бин квартира ай пеш бинен бо савдо мекунем гуфтага. рақамошон дар рӯи экрани шумо маълумоти 100% метавонед дӯстон айсоби квартира гирен ва обунашонро фаромӯш накунем. бародум мо як рӯз пас хона ва мошин мепартоем. мегзарем дӯстон ба ҳаштум квартираи фурӯшӣ. ҳаштум квартираи фурӯши мо дӯстон аст дар ноҳияи фархор қарор дорад. чорхонага квартирае дар 1 этаж қарор дорад. 72 квадрати метрае. обцвет ҳастай пайсани ремонташ миёнае дӯстон аст, барои зиндагӣ кардан мешавад гуфтага. хона бо ҳама чизи чораш фурӯхта мешавад ва ҳуҷҷатхонаи адели ҳам дорад ва ангур, ванна, канализатсия кор мекунад гуфтага. нархаш дӯстон 140 000 сомона бо курси имза гирем, агар 927 000 рубл мешавад. кадом метавонед ай ноҳияи фархор агар хариданӣ бошед дӯстон метавонед бо маълумоти пурраша гирен. рақамошон дар рӯи экрани шумо. марҳамат. мо наворимо давом медиҳем дӯстон. як чига ногуфта намона ки кадом метавонед агар хонаи фурӯшӣ доред, квартира, замин, мошин, дар номари ватсап имо вайбери мо рӯй кунем. бардом 24 соат кор мекунам. мо дар видеои оянда пешкаши харидорон мекунем. мегзарем ба наҳум квартираи фурӯшӣ. наҳум квартираи фурӯши мо дӯстон аст дар шаҳри турсузода қарор дорад. дар регар бародарон дар 3 микрорайон. якхонага квартира дар 3 этаж қарор дорад. 53 квадрати метрае. метавонед ки квартира дукоматтага ё секоптага тақсим карда кунен. обсвети пансиони дорад. ремонти нав замонавӣ кардага дӯстон. ошхона, ҳоҷатхона ва балкон ва дигар чӯшам ҳастай ва термикс ҳам дорад. нархаш бардорон 180 000 сомона бо курси имза гирем, агар 1 миллион 192 000 рубл мешавад. кадом метавон харидорем дӯстон. рақамошон дар рӯи экрани шумо. занг занед бо дигар маълумотша гирен. марҳамат. мегзарем бардорон ба даҳум хонаи фурӯшӣ. даҳум хонаи фурӯши мо дӯстон аст дар ноҳияи файзобод қарор дорад. 10 сотиқ замине дӯстон. 3 дар хона кардага обсвет дастае дӯстон. хона ремонт дорад. хай бо дигар маълумотша мегирен. гирди замин 10 сотиқа гуфтага бардорон. гирдиш маҳкамаи бо сетка гуфтага. дигар маълумоти пурраша мегирен. ҳуҷҷатош 100% кохунӣ ва дигар чӯшам ҳастай. нархаш 95 000 сомона бо курси имза гирем, агар 629 000 рубл мешавад. рақамҳои ака дар рӯи экрани шумо дӯстон. агар кадом метавонед ай ноҳияи файзобод хариданӣ бошен, хонаи арзон бо заминша метавонед дигар маълумотша гирен. марҳамат. мегзарем ба 11ум хонаи фурӯшӣ. 11ум хонаи фурӯши мо дӯстон аст хонаи заминияе дар ноҳияи фархор қарор дорад. 8 сотиқ замин дорад. 4 дар хона кардага обсвет ҳастай. ошхона, ҳоҷатхона ва баня. ҳоҷатхонаи дарунӣ ҳам дорад ва берунӣ ҳам дорад гуфтага. аловхона, ҳезмхона ва дигар чӯшам ҳастай. нархаш барадон 150 000 сомона бо курси имза гирем, 993 000 рубл мешавад. кадоми харидор гуфтага бо арзон мекунем. участкаи сомончида буда қарор дорад дар амхи деҳа. хай бо дигар маълумотша мегирен. рақамошон дар рӯи экрани шумо. маълумоти пурра бародарон ай ҳами ака гирен. як борга такрорша бародарон лайк монен ва обуна шавен. мо ҳар рӯз як рӯз пас видеои нав пешкашон мекунем. раҳмат барои дастгириётон. мегзарем ба 12ум хонаи фурӯшӣ. 12ум хонаи фурӯши мо бародарон аст дар шаҳри бухтар қарор дорад. дар шаҳри қурғонтепа. хона дар пеши глазной қарор дорад. пеши айдайро упара кадом медонад қариби ҳукумати шаҳрӣ ва пеши глазной дӯстон. дар 2 сотиқ замин дар хона кардаги тайёра. обсвет ҳастай. ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, баня ҳамаш ҳастай гуфтагаи соҳибуш. нархаш дӯстон 200 000 сомона бо курси имза гирем, агар 1 миллион 324 000 рубл мешавад. хона ҳамаи шароитҳои зиндагиро дорад дӯстони азиз. фақат мегирену зиндагӣ мекунем гуфтагаи соҳибуш. рақамошон дар рӯи экрани шумо бародарон метавонед дигар маълумоти пурраша гирен.
рақамҳое ки мебинед дар рӯи экран дӯстон метавонед хонаҳои худтон дайроӣ кунед. Мо дар видеои оянда пешкаштон мекунем. Лайк ва обунашонро фаромӯш накунед. ин буд 12 хонаҳои фурӯшии мо. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.